Модарҷони азиз, ид муборак. Иди шумоам муборак бошад. Дуогон ҳастам, ки дар ин рӯзи иди моҳи шарифи Рамазон, ки рӯзи муқаддас аст, ба ҳамаи шумо аз ҳама қимат саломатӣ аст. Хоҳони онам, ки ҳар кадоми шумо, ба ҳар кадоми шумо саломатии бардавом хоҳонам ва гуфтанӣ ҳастам, ки бигзор ҳамеша дар лабони ҳар яки шумо табассум ҳувайдо бошад. Худо нигаҳбони ҳамаи мо бошад. Муҳаммад Хуршед, гисоз бугӯ, ид муборак. Машалла. Муҳаммад Хуршед, гисоз бугӯ, ид муборак.